воқеан ҳама рӯза ба олами технологияи муосир навгониҳое ворид гардида истодаанд, ки ба замми ғайриоддӣ буданашон нақш ва мавқеи худро доранду қадами устуворе дар пешрафти ин соҳа мебошанд. зимнан возеҳ аст, ки ними умри инсон дар бистари хоб мегузарад. мусаллам аст, ки мегӯянд аз хоб бо вақти хуш хестан идомаи рӯз бобарор хоҳад гузашт. ҳамчунин мегӯянд аз хоб хушнуд хестан ва шабро бо хоби хуш саҳар намудан орзуи ҳамешагии мардуми сайёра мебошад. маҳз ба ҳамин хотир яке аз ихтироъкорони фаронсавӣ Ҷулиан Роланд соати занголадори оддиеро бо номи Сенсорвейк ихтироъ намудааст, ки метавонад субҳгоҳон шахсро дар баробари тариқи садо бедор намудан, ҳамчунин бо бӯи хушу муаттар аз хоб хезонад. бояд гуфт, ки ин ихтирои нодир дар муддати кӯтоҳ миёни мардуми ҷаҳон ва дар қатори дигар навгониҳои технологияи муосир ҳангома барпо намуд, ки имрӯзҳо ҳар нафари роҷеъ ба он маълумот дошта дар мавридаш ҳарф мезананд. ихтироъкори муваффақ Ҷулиан Роланд орзу мекард, ки навгониеро ба вуҷуд орад, ки шахс ҳангоми аз хоб бедор шудан бо бӯи муаттари он ва ба табъи хуш аз хоб хезад. баъдан ӯ тасмим гирифт, ки чунин соати занголадорро ихтироъ намояд ва имрӯз хурсанд аз он аст, ки ба орзуяш расиду дар сохтани ихтирояш муваффақ шуд. айни ҳол ин соати занголадор бо якчанд гиёҳу хушбӯйҳои муаттар санҷида шудааст. аз ҷониби дигар метавонед дилхоҳ хушбӯйиро дар он истифода намоед. субҳгоҳон аз бӯи хуши он ба худ фараҳи гуворо бубахшед. аллакай ин соат аз ҷониби бисёри мутахассисон ҳам аз ҷиҳати техникӣ ва ҳам аз ҷиҳати хушбӯӣ ташхисҳо гузаронида шудааст ва ҳар яке ин соати занголадорро бо афзалиятҳои гуногун муқаррар намуданд. ба ин муносибат ихтироъкор Ҷулиан Роланд бо дастоварди худ дар бисёр намоишгоҳҳои технологӣ ширкат варзида, навгониҳои арзишманди худро дар баробари дигар навовариҳои технологияи муосир ба намоиш гузоштааст, ки диққати ҳазорон нафарро ба худ ҷалб намудааст. ҳамчунин Ҷулиан Роландро барои муаррифии дастовардаш ба барномаҳои телевизионӣ даъват намуданд ва оид ба дастоварди беназираш суҳбатҳо доир намуданд. субҳгоҳон бо бӯи атурноки ин соат аз хоб хестан бӯи муаттари табиати тозаеро дар машом эҳсос намудан аст. хоҳиши субҳи атрогини худро бо фараҳу шодӣ гузарониданӣ бошед. пас шуморо месазад аз чунин соатҳои занголадори ба мисли Сенсорвейк истифода намоед.